Дарси ояндамон боз ҳамон мавзӯи ифодаҳои тригонометрӣ буда. Дар ин мавзӯъ ҳоло мо барои шумо аз ҳамон формулҳое, ки дарси гузашта баён кардам, ҳозир бо баён мекунам, аз ҳамон амалҳое, ки дарси пешин барои шумо дида будем, аммо истифода бурда, мисолҳои зерина ҳал мекунам. Мисолҳо таърихи зеринанд. Мисол аст, ки мисоли рақами 36-а дигар мебарем, аз ин сикли мисолҳо мешавад. Мега: ёфта шавад, агар синуси х баробари 0,6 бошад, ёфта шавад, агар синуси х ва нол хурди х бошад, х хурди 90 градус бошад. Ёфт бошад агар, бояд ки мо аз ҳамин ҷо косинуси функсияи х ёбем, ҳаминро ёбем. Фарқ надорад, ки ҳамин синус дода шуда бошад, тамоми функсияҳои тригонометриро ёфта мумкин аст. Биёед, аввал мо ба ҳамроҳи шумо кӯшиш мекунем, ки ҳамин гапе, ки дар боло гап зада шудааст, сухани масъала, шарти масъала дода шуда, ин шарти масъала таълим мекунем. Барои ки мо шарти масъала таълимкуниша сар кунем, дар ин шарти масъалаи мо бояд ки айнияти якуми тригонометрӣ, ки синус квадрати мо х будааст, х менависам, х ҷамъи косинус квадрати х менависам, баробар як. Ман ҳамин айнияти якуми тригонометриро дар ин ҷо менависам. Бинед, ки аз ҳамин айнияти якуми тригонометрӣ, ки ман дар тахтаи синф навиштам, ман бояд ки чира ҳисоб карда ёбам? Косинуса. Ин як аломат аст. Ман агар ҳамиҷа косинуса ҳисоб карданӣ шавам, ин ҳамиҷа косинуса биёбам, косинус квадрати алфа х баробар мешавад, синус квадрат ба тарафи рост барам, як минуси синус квадрати алфа мешавад. Агар косинуса ёфта нишем, чӣ хеле ки шумо медонед, косинуси х ин баробар мешавад ба решаи як минуси синус квадрати х мешавад. Яъне ба ин мешавад, як дута қимат пайдо мешавад: ё косинус ба ҳамин минуси ҳамин реша баробар аст, ё қимати косинус ба плюси ҳамин реша баробар аст. Мо вақте ҳамин корро иҷро мекунем, баъзан меон дар тахтаи синф ҳамин навиштаҷотро менависем, яъне менависем, ки синус квадрати х плюси косинус квадрати х баробари як менависем. Аз ҳаминҷа косинус квадрати х меёбем, ки ин баробари як минуси синус квадрати х буда. Аз ин ҷо ду решае, ки мо ҳосил кардем, ҳарди ҳамон решаро менависем. Агар косинуси х чели, ки шумо қади гуфтам, қимати мутлақиш баробар мешавад як минуси ҳамин синус ки шуд, ман боло гузашта мебинам, синуси икси ман ба 0,6 баробар аст. Я ман менависам, ки 0,6 дар квадрат баробар акнун як минуси а як 0,6-а ба квадрат бадорам, 0,36 мешавад, 0,36 мешавад. А як 0,36-а гирам, 0,64 мешавад. Яъне қимати мутлақи косинус х ин баробар буда ба 0,64. Яъне мо ду қимат ҳисоб карда меёфтем: ё қимати мутлақи косинуси алфамон ба минуси 0,64 баробар аст, ё қимати мутлақи ҳамин косинуси алфамон ба 0,64. Лекин ҳамина кадомаша мо интихоб карда мегирем, ин ҳамон вақт маълум мешавад, ки агар мо анамин нобаробарии дучандае, ки дар ҳаминҷа дорем, нол хурди икс, икс хурди 90 градуса татбиқ кунем. Ҳамин икса нигоҳ мекунем, ки дар куҷо мехобад икси мо. Агар ба шарт ки дар байни нолу 90 мехобидааст, агар дар ҳаминҷа бихобад, қимати якум косинус, шумо медонед, ки дар ин чоряки якум аст, чоряк якум да қимат мусбат аст. Барои ҳамин мо ҷавоби мо ҳамин ҳисоб карда мешавад. Ҷавоб нависем, ман менависам, ки косинуси алфаи мо ин баробари 0,64 мешавад, чунки қимате, ки мо қатъи шумо ҳисоб мекунем, инҷа ҳисоб кардем, ин ба ҳамин баробар. Лекин бинед, ки Дар ҳалли мисоли мо решаро партофтем аболо. Мо косинус навиштем, анҷа решаи квадратиро нанавистем. Решаи квадратиро илова мекунем, дигар инҷа илова кунем решаи квадратиро, ин 0,8 мешавад. 0,8 мешавад. Ки 0,8 шавад, инҷа 0,8 мешавад, инҷа 0,8 мешавад ба аломати минуса, инҷа ҳам 0,8 мешавад. 0,8 мешавад. Реша партофтем аболо. Акнун инҷа ҳам қимати мутлақи 0,8 менависем. Яъне қимати мо агар ба шарти ки x мо 0,6 бошаду y мо 0,8, ҳамин шарта қаноат мекунад. Шумо инам агар дар вақти ҳалли мисол шумо ҳамин аҳамияти якуми тригонометрияро барои санҷидан бисанҷед, ки ҳамин гап мисоли мо дуруст ҳал шудааст ё не, чунин рафтор мекунед. Ин айният дар ин ҷои синуси x-ра 0,6 мегузоред, 0,6 ба квадрат мебардоред. Ба ҷои косинуси x 0,8 менависед, 0,8 ба квадрат, ин бояд ба як баробар шавад. Шумо 0,6 ба квадрат бардоред, 0,36 мешавад, 0,8 ба квадрат бардоред, 0,64 мешавад, ин баробар як. 0,36 ба 0,64 ҷамъ кунед, ин як мешавад, як баробари як аст. Лекин агар шумо ба шарти ки ҳамин дар ҳалли мисол мо минуси 0,8 меёфтагием, ана минуси 0,8, агар ба шарти ки шумо дар ҳамин айният 0,6 дар квадрат нависеду бо минуси 0,8 дар квадрат нависед, баробар як ҳам нависед, инҷа ҳам як баробари як мешавад. Яъне инҷа ба хусусе ки ҳар ду ҷавоби ёфтагӣ мо муодилаи моро, ҳамин айнияти моро қаноат мекард. Лекин инҷо як илова ҳаст, ки мо дар бораи ҳамин x гап мезанем, яъне ҳамин фосила гап мезанем. Агар дар фосила мешуд, ки ҳамин фосилаи мо ай нол то 360 мехобад, ин маврида мо ҳам плюсша мегирифтем, ҳам минусша. Лекин азбаски дар чоряки якум асту дар чоряки якум ҳам функсия мусбат, синус мусбат аст, ҳам косинус мусбат аст, барои ҳамин мо ба ҳамин қаноат мекунем, ки ҳамин мисоли мо ба ҳамин дараҷа ҳал мешавад. Бозе боз мисоли дигарро дида мебурем, мисоли дигарро дида мебурем. Дар ин мисол дода шудааст мода намудаш ҳамин хел. Дар ин ҷо ёфта шавад синуси dx, ёфта шавад синуси dx. Ман ина пок мекунам, он чизе навиштам. Пок мекунам. Шартша мекардааст: ёфта шавад синуси dx. Синуси dx ёфта шавад, агар синуси x баробари решаи д тақсими ду бошад ва 0 хурди x бошаду x хурди 90 градус бошад. Мо барои он ки ин мисоли додаштаро ҳал кунем, боз бармегардем ба ҳамун формулаҳое, ки дарси гузашта гуфта будем. Яъне мо синуси dx ёфтанмон дар кора. Ҳози ҳамин ба мисоли пешина, ки мо қад шумо ҳал карда будем, ҳамин мисолда баргардем. Агар ман ҳамун айнияти якуми тригонометрира менависам, синус квадрати x плюси косинус квадрати x менависам баробари як. Ба ҷои синуси x қиматча гузорем, агар дар ин ҷо мешавад решаи д тақсими д дар квадрат плюси косинус квадрати x баробари як мешавад. Аз ин ҷо агар косинус квадрати x агар мо биёем, як минус мешавад анамин решаи д тақсими д дар квадрат. Аз ин ҷо косинус квадрати x баробар мешавад як минуси ина ба квадрат дорем, д тақсими чор мешавад. Аз ин ҷо косинус квадрати x баробар мешавад, ду ба ду ихтисор кунем, як тақсими ду мешавад. Косинус квадрати x баробар мешавад, махраҷ кунем агар, ин як тақсими ду мешавад. Аз ин ҷо агар косинуса ёфта мешавад, косинуси x ин баробар мешавад Реша аз як тақсими ду, як тақсими ду. Аз ин ҷо агар ман ҳамина дар боло давом диҳам, қимати мутлақи косинуси икс шаклша дигар кунем, ин як тақсими ду, ин як тақсими решаи ду аст. Ё ки ин баробар, агар махраҷ адади иррационалро озод шавем, ин решаи ду тақсими ду мешавад, яъне косинуси ба ин баробар. Лекин ман инҷа ду реша менависам. Косинуси икс баробари менависам минуси решаи ду тақсими ду ва решаи дуюмша менависам, косинуси икс баробари решаи ду тақсими ду. Ман ду реша менависам. Бо ҳамун гапи пешина, бо ҳамун гапе ки мисоли пешина гуфтем, азбаски икс дар чораки якум мехобад, мо фақат қимати мусбатша мегирем, яъне қимати мусбатша мегирем. Барои ҳамин шарти мисоли мо, ки мегӯяд, ки синуси ду икс ёфта шавад, ман формулаи синуси ду икса менависам. Синуси ду икс ин баробар буд ба д синуси икс косинуси икс. Ин формула буд. Ман ҳаминҷа агар гузорам қиматҳоро, синуси ду икса гузорам, агар гузорам, ин мешавад д зарби, ҷои синус синуси икс дар гузорам, мешавад решаи д тақсими д. Ҷои косинус ҳам решаи д гузорам, агар решаи д тақсими д гузорем, агар ина зарб кунем, мешавад д зарби решаи дра ба решаи д зарб кунем, д мешавад, дра ба д зарб кунем, чор мешавад, баробар ин дуро ба ду зарб кунем, чор мешавад, ин чор, ин баробари як. Яъне аз рӯи маълум мешавад, ки синуси ду икси мо баробари як будааст. Хуб, бачаҳои азиз, дидед, ки ҳамун формулаҳое, ки ман борҳо ба шумо такрор ба такрор гуфтаистам, ки аз ёд кунед, дар ҳалли ҳамаи ҳамин мисолҳое, ки дар ин ҷо нишон дода шудааст, ҳал мекунад. Мо ифодаҳои тригонометрӣ, ки дар ҳамин китоби дарсӣ дода шудааст, каму бештар ҳал кардем. Қисми дуввуми она дарси ояндамон бо такрор мекунем, давом метиҳем, яъне бо мисолҳое, ки дар қисми дуввум меояд, нисбати мисолҳое, ки дар қисми якум аст, нисбатан душвортаранд. Барои ҳамин ҳозир ба шумо, барои он ки коре ки ҳалли ин мисолҳоро омӯзеду ёд гиред, аз шумо хоҳиш дорам, ки дар хона бисёртар ин мисолҳоро якчанд мартибагӣ кор карда, ҳар як дар ҳар як мисол кӯшиш кунед, ки ҳамин мисолҳои додашударо ҳал карданаша ёд гиред. Ба шумо муваффақиятҳо орзу мекунам. Хайр набошад.